Так, квартира набути вагон 2008 9 суд буд 10-16 Intel кулер чили ки дархост шуда буд Intel кулер 95000 сом бо савдо мешавад. Хай асаби ки дарошон маҳкам то як берунаша ҳам нишон метим. Хай берунаш нишон метим, балонаш нишон метим. Даш бо агар ки маъқул шуд мана занг мезанем то ҳамин номер ба. Хуб рафтем балонро як нишон метим. Акаҷон бахшиш. Хуб номердои балонои пеш протекторош нормали тоза. Протекторош тоза. Балонои пуштам протекторош тоза наст, мана дандонош ҳаст. Ани номердои ҳолати худи нагуфтам номери интеркули 14 айн. 14 мана номердои борд. Номердои борд. Номердои борд. балони пуш протекторош ҳамаш тоза. Балони пешам протекторош тоза. Мана намуди зоҳири салон. Намуди зоҳири салон. Дараш маҳкам некин ҷанибара. Бара ҳамо тунеше ба пургӣ нишон дода наметонем. Хуб Интеркулер 2008 92 10 16 95000 сом бо савдо мешавад. Ҳар метавонед занг занед савдо кунед гире.